السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. тамошобинони муҳтарам, асало дар ҳами хеле чизо тайёр карда мешаванд. 600 миллион, мегӯям ки ним килоянд тақрибан. баъдан дар ҳами коробкаҳо мегирем ва тарафи заказ кардагиҳо роӣ мекунем. ино 1 килоаанд. инаоли иншоалло ба тарафи Санкт Петербург, Екатеринбург ва Перм, Новосибир ва дигар шаҳрҳо ки заказ мекунанд роӣ мекунем. асали тоза, асали липовӣ, асали тоза. марҳамат, иншоалло рақамҳои телефон ҳастанд, занг бизанем.